хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19-ум микрорайон, секомната квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 75 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. дар наздикӣ мактаб, садик, банк, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 430 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздики Султони Кабир. дукомната квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 40 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара, райони Баҳор, секомната квартира дар чорум ошона қарор дорад. 56 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, наздики бозори Ҳоҷи Шариф. дукомната квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 48 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. оби гарми хунук, мебел. хонаро бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дукомната квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 45 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сурохчина фурӯхта мешавад. нархаш 220 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, наздики роҳи калон. 8 сотиқ заминай, 3 дар хона бо калидорош. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаро сурохчина фурӯхта мешавад. нархаш 135 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ,
5 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидорош. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона, падвал ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.